салом бинандагони гиромӣ, ин барномаи соя рӯшан аст. ёдовар мешавем ки барномаи мазкур таҳти сарпарастии кумитаи дин ва танзими ҷашну маросим таҳия ва пешниҳоди шумо мешавад. мавзӯи суҳбати имрӯзаи мо ташкилотҳои экстремистӣ ва хатари онҳо ба рушди давлатдории миллӣ. меҳмони азиз, хушомадед. дар мавриди ташкилотҳои экстремистӣ, яъне гурӯҳҳои ифротӣ борҳо гуфтаем ва воқеан ҳам ин ташкилотҳо, ин гурӯҳҳои хатарзо ба ҷомеаи ҷаҳонӣ, хоса ба ҷомеаи тоҷикистон мебошанд. таъсири фаъолияти ана ҳамин ташкилотҳои экстремистиро ба рушди давлатдории миллӣ мо чӣ гуна арзёбӣ мекунем? вақте ҷомеаи мо хатари ташкилотҳои экстремистӣ, ифротӣ, динӣ ва террористиро дарк мекунанд, дуруст мефаҳманд, тамоми ҷомеа бар муқобили ин падида муборизаи беамон мебарад. хатар дар чист? вақте ташкилотҳои экстремистӣ ба ҳадафҳои худ фарз кардем ки агар ноил шаванд, аввалан давлати миллии моро аз байн мебаранд. ин хатар на танҳо ба кулли ҷомеа, яъне бояд дарк кунем ки ба хонадони мо, ба фарзандони мо, ба ҳар яки мо таҳдид мекунад. ҷомеаи демократӣ аз байн бурда мешавад. дар ҳар давлате ки агар сохти давлатдории миллӣ ба воситаи истифодаи зӯроварӣ тағйир дода шавад, ҳатман бадбахтӣ ба он сарзамин меояд. дигар ин гаштугузори озод, зиндагонии озод, омӯзиши илму фанҳои дақиқ, нафаскашии озод аз байн меравад. миллати моро кӯшиши аз байн бурдан мекунанд. масалан, замони ташкилоти террористии давлати ба ном исломӣ арзи вуҷуд дошт дар минтақаи шом ва онҳо харитаеро омода карда буданд ки дар ҳолати расидан ба ҳадафҳои худ минтақаи африқои шимолӣ, минтақаи ҳиҷоз, минтақаи шом ва аз ҷумла осиёи марказӣ, яъне сарзамини тоҷикон низ дар он харита ворид шуда буд ва ҳамаи он бо як ранг, бо ранги сиёҳ ранг карда шудааст. ин маънои онро дорад ки барои ҷумҳурии тоҷикистон дар харитаи онҳо, дар андешаи онҳо ҷой нест. онҳо давлати моро, онҳо миллати моро, хонадони моро аз байн мебаранд. яъне мо вақте ки инро дарк кардем, ин хатари ҳақиқатан басо бузурге аст ба давлати демократӣ, ба давлати ҳуқуқбунёди мо. дар ин ҳолат тамоми мардум аллакай масъулият ҳис мекунанд ва ҳар кас дар ҷои худ ба шакли худ, ба андозаи худ муборизаи беамон баҳри бар муқобили ифротгароӣ ва терроризм мебарад ва мо саъю кӯшиш ҳаракати худро ба он равона мекунем ки аввалан шукронаи ин давлат, шукронаи роҳбари муаззами миллат, пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро ба ҷой орем, ба қадри ҳамин ҳаёти осоишта расем. ҳамин ду қутб аст, яъне мубориза бар муқобили ифротгароӣ ва нигоҳ доштан, саъю кӯшиш, ҳатто ҷони худро фидо кардан барои ҳамин миллат, ҳамин давлат, ҳамин сарзамин. дар ин самт албатта нақши ваҳдати миллӣ хеле бориз аст. ҳамин тавр не? бале, муттаҳид кардани мардум яке аз роҳҳои асосӣ ва муассири муқобилият бар ифротгароӣ ва терроризм аст. ваҳдати миллӣ, сарҷамъии миллат оё худ ба худ ба вуҷуд омад, ташаккул ёфт, ё инҷо ҳикмате ҳаст? албатта худ ба худ як миллате ки пароканда буд, миллате ки ҷанги шаҳрвандиро аз сар гузаронд, ба минтақаҳо тақсим шуда буд, ин кори осон набуд. ин ҳама заҳматҳо, кӯшишҳои роҳбари давлати тоҷикон, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст. ин сухани ман нест, ё ин сухани як тоҷике нест. ин иқрори тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ аст ки ба раванди сулҳофарии президенти давлати мо баҳои воқеӣ доданд. дар тамоми площадкаҳо, дар тамоми минбарҳо аз ин гуфта мешавад, шахсони беғараз мегӯянд ва ҳатто кишварҳои ҷангзада борҳо мо шунидаем ки ба миллати тоҷик муроҷиат карданд ва гуфтанд ки шумо бояд ба қадри роҳбари давлататон расед. мо орзу мекунем ки ҳамин хел як абармарде роҳбари мо ҳам бошад ки миллати моро сарҷам кунад, аммо
афсус ки ба мо худованд ин хел инъоме накардааст. имрӯз мо дар як замоне зиндагонӣ дорем ки миллати моро сарҷамъкунандае ҳаст. пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ. аз ин рӯ ин ваҳдати миллӣ, сарҷамъии миллати мо самараи заҳмат ва кӯшишҳо, талошҳои шаборӯзии пешвои муаззами миллат аст ва инҷо саҳми мардуми тоҷикро низ бояд ёдовар шуд ки мо бояд фарзандонро имрӯз дар рӯҳияи ватандӯстӣ, ҳуввияти миллӣ тарбия кунем. ватандӯстӣ ба он хотир ки мо ҳақиқатан бояд ин ватанро дӯст дорем. дӯст доштани ватан танҳо ба сухан гуфтан, ба ин ҳарф задан нест. дӯст доштани ватан ҳар кас дар мавқеи худ бояд заҳмат кашад, кӯшиш кунад, меҳнат кунад. яъне ки мактаби давлатдории эмомалӣ раҳмон беназир аст. бале, бале, ин собит шудааст ва имрӯз чуноне ки гуфтем тамоми ҷаҳон ба мактаби давлатдорӣ ва сулҳофарии муҳтарам эмомалӣ раҳмон қоил ҳастанд. ин мактабе ҳаст ки танҳо дар доираи ҷумҳурии тоҷикистон маҳдуд намешавад. пешниҳодҳои пешвои муаззами миллати тоҷикон дар мавриди ҳар минтақае ки унҷо бо роҳи зӯроварӣ кӯшиши ҳалли масъала мешавад, президенти ҷумҳурии тоҷикистон танҳо як пешниҳод мекунанд. роҳи ҳалли масъала ба тавассути гуфтушунид бо роҳи сулҳ аст. бо роҳи яроқ, хунрезӣ, ҷангу ҷидол ягон масъалае дар таърих ва то ба имрӯз ҳалли худро наёфтааст. ва нақши президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷомеаи ҷаҳонӣ имрӯз роҳбари давлати моро ҳамчун як шахсе ки аввала на танҳо бо пешниҳодҳои байналмилалию ҷаҳонии худ, балки бо як хислати нек ин сулҳ овардан ба ҳар минтақаи ҷаҳон, ба кулли аҳли башарият аст. чӣ заминаҳо ҳаст, чӣ сабабҳо аст ки баъзан мутаассифона эҳсос мешавад ки масалан наврасон ва ё ҷавонон камам бошад ба ҳамин гурӯҳҳо мегараванд, яъне ки ҳамин гуна андешаҳо миёни онҳо масалан рушд мекунад. бале, имрӯз мо дар ҷомеаи осоишта умр ба сар мебарем, аммо ин маънои онро надорад ки тамоми ҷаҳон ин гуна аст ва ҳама дӯстдори мо аст. қувваҳои махсусе ҳастанд ки аз хориҷи кишвар, ҳатто аз дохил кӯшиши тағйир додани андеша ва мафкураи наврасон ва ҷавононро мекунанд. яъне бо ҷой кардани ақидаҳои зидди миллӣ ва зидди давлатӣ, барангехтани кинаву адовати динӣ, мазҳабӣ, нажодӣ, миллӣ бо ҳар роҳу восита, хосатан тариқи фазои маҷозӣ имрӯз кӯшиши тағйир додани андешаи ҷавонон рафта истодааст. агар солҳои қаблӣ як падида буд ин таълимоти ғайриқонунии динӣ, имрӯз ҳам ин чиз ҳаст, аммо ба шаклҳои гуногун, ба шаклҳои дигар тағйир ёфтааст. вақте мо ба интернет таваҷҷӯҳ мекунем, ба ном муллоҳо, муфтиҳо, қозиҳои интернетӣ пайдо шуданд. дар кишварҳои хориҷ қарор доранд. ба воситаи паҳн кардани мавъизаҳо, баромадҳо, мавзӯъҳо, масъалаҳои динӣ оҳиста оҳиста дар андешаи ҷавонони мо таъсир мерасонанд. дар назари аввал вақте ки ҷавонон ба гуфтори онҳо гӯш медиҳад, мебинем гӯё ки онҷо хатаре нест. масъалаҳои дар назари аввал масъалаҳои тарбиявии ахлоқӣ, эҳтироми волидайн, нигоҳ доштани ҳуқуқи зану шавҳар ва амсоли ин. аммо оҳиста оҳиста масъалаҳо ба масъалаҳои ақидавӣ табдил меёбанд. дар масъалаҳои худошиносӣ, дар масъалаҳои чӣ гуна анҷом додани ибодат, андешаҳое ки дар хурофотӣ ҳастанд, яъне ин як хатари бисёр ҷиддӣ дорад. агар солҳои қаблӣ дар ҳуҷраҳо ин амал анҷом дода мешуд, таълимоти ғайриқонунӣ ба ном динӣ, мо бар муқобили таълимоти динӣ мубориза намебарем, лекин истифодаи дин барои расидан ба ғаразҳо, ба ҳадафҳои ифротии худ имрӯз як силоҳе, як воситае шудааст ки онро мутаассифона яъне
арзишҳои динии моро бар муқобили ҷавонон наврасони мо истифода мебаранд. Аз ин рӯ аз ҳар сарчашмаҳое ки маълумот мегиранд, хусусан маълумоти динӣ, на ҳар он касе ки ба мо механдад, насиҳат мекунад, дӯстдори мо ва ғамхори мо аст. Аксари онҳо ниятҳои ғаразнок, ниятҳои бад доранд, мехоҳанд ки моро ба сӯи хурофот, ба сӯи таассуб, ба сӯи ҷаҳолат баранд, илму донишро аз ҷомеаи мо кам кунанд ва вақте ки ҷомеа ба ҷаҳолат мувоҷеҳ шуд, истифодаи онҳо барои расидан ба ҳадафҳои сиёсии худ ин кори басо осон аст. Аз ин рӯ як бор фарзандони худро назорат кунем, бубинем ки онҳо дар интернет ба воситаи телефонҳои мобилии худ имрӯз бо кӣ суҳбат мекунанд, чӣ гӯш мекунанд, ба кадом роҳ рафта истодаанд. Ҳанӯз вақт аст, мо бояд онҳоро аз ин роҳ канора кунем. вазифаи аввалин дараҷаи ҷавонон ва наврасон имрӯз илм хондан аст, илм гирифтан аст. ин шиорест ки бояд мо пайваста онро такрор кунем. ба чӣ хотир? дигар миллатҳо, дигар давлатҳо имрӯз ихтирооте карда истоданд ки ҷаҳонро тағйир дода истодааст. мо ҳоло ҳам пойбанди кадом андешаҳои қадима монему, мо ҳоло ҳам ба муллову қозиву муфтиҳои интернетӣ гӯш диҳему, бо як сухан кардани онҳо аллакай бар муқобили давлату миллати худ бадбин шавем. ин ҷаҳолат, ин хурофот аст. дар сурате ки мо инқадар адабиёти ғанӣ дорем, дар сурате ки инқадар сарчашмаҳои илмӣ дорем ки барои на танҳо мардуми тоҷик, барои ҷаҳон хизмат кардан. шумо аз фазои маҷозӣ гуфтед. фазои маҷозӣ воқеан ҳам идоранашаванда аст. имрӯз дар дасти ҳар як кӯдак, дар дасти ҳар як ҷавони мо воситаҳои электронӣ ҳаст. вале он чӣ гуна бояд идора шавад ки ана ҳамин ғаразҳо минбаъд ба ҷавонони мо ва мафкураи онҳо хатар эҷод накунад. қонун дар бораи масъулият дар таълим ва тарбияи кӯдак дар таҳрири нав қабул шуд ва бубинем инҷо агар қаблан масъулияти падару модар буд, имрӯз масъулият бар зиммаи ҳама вогузор шудааст. танҳо падару модарон масъули таълиму тарбия ва назорати кӯдакон нестанд. лекин ин маънои онро надорад ки падару модар имрӯз бояд канора истад ки ман фарзанди худро ба мактаб мефиристам ва муаллим масъул аст. тамоми ҷомеа масъула. мо ҳамамон масъул ҳастем. инҳо фарзандои мо ҳастанд, фарзандои миллати мо ҳастанд, ояндаи ватани мо ҳастанд. ба кадом роҳе ки онҳо ҳидоят шаванд, ба кадом роҳе ки равона карда шаванд, албатта ба ҳамон ҳадаф, ба ҳамон мақсади худ мерасанд. имрӯз роҳбари давлати тоҷикон моро ҳидоят, ҷавонони моро ҳидоят бар он мекунанд ки илм омӯзанд. шурӯъ аз падару модарон, муаллимон, омӯзгорон, хешу таборон, раисони маҳаллаҳо, ҳар касе ки ҳаст бояд масъул бошад барои ҳамин ҷомеа. мо назорат кунем наврасон, ҷавонон, фарзандони худро. ба ғайр аз назорат ин танҳо бо роҳи зӯроварӣ нест. мо онҳоро ҳидоят кунем ба китоб хондан, ба илм андӯхтан. дар ҳамин марҳила наврасон, ҷавононро аз даст надиҳем. аз даст надодан ба он маъное ки вақте як замон онҳо ба ҳоли худ вогузор шуданд, ба воя расиданд, баъд дер мешавад. тарбия кардан ё рост кардани як шохи аллакай каҷ шуда кори бисёр мушкил аст. саломат бошед. як ибораи хеле муҳим аст ки пайваста роҳбари давлат дар тамоми суҳбатҳои худ такрор ба такрор қайд мекунанд, ин зиракии сиёсӣ. ҳамин зиракии сиёсӣ яъне чӣ? яъне ки худи мусаллаҳ будан бо донишҳои саҳеҳи албатта сиёсӣ ки имрӯз барои ҳар як шаҳрванди тоҷикистон зарур аст ки тавонам минбаъд масалан барои ҳифзу ҳимояи ваҳдати миллии мо, барои ҳифзу ҳимояи истиқлолияти давлатии мо ва минбаъд барои ҳифзу ҳимояи ҷомеаи мо
این رو استفاده کنند، یعنی که دانستن آن، برخوردار بودن از آن شرط و ضرور است و محض همین زیرکی سیاسی امروز امکان میدهد که هر یک شهروند تاجیکستان، خاص جوانان نورسان، آگاه باشند از عامل‌های خطرزای گروه‌های اکستریمیستی. الها برای صحبت به شما تشکر میگویم. خیر بیننده های عزیز، تا صحبتی دیگر.